Ассалому алейкум бародарои ман, ҳама каса хуб ҳастед, сиҳат саломат. Рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад бародаро. Инак боз як бародармон 21 сар молои майда барои чиста молкнига доштааст бародаро, фурӯшӣ. Молош беҳад молакҳои хубанд, ҳашораки хушрӯванд бародаро. Иҷа майда калонай бародаро, барои ҳамин чизош дам эътибор тиҳин. Калоншам ҳастай, майдашам ҳаст. Яду такаи хуби хуб сар додагия дабаншон. Моло муҳимуш молои мо ёшанд. Аи 21 сар бародаро, 4 сараш така будааст, 17 сараш мода бародаро. Аз мобайни модаҳош бародаро 3 сараш биғиз аллакай будааст. Асталниш ба фикрам ки акнун ҳозир биғиз нестанд. Барамон нарх навои молора бародаро андар якдигар муайян карда бародармон 1050 сомонӣ муомила доштааст бародаро. Дастафкарам дора, ба фикрам муомила қати дастафка мекунанд, яъне ки дастафкаш пул қати меистад чун ҳамихе. Моло қарор доранд дар ноҳияи Хӯросон бародаро. Ҳар якти шуморам наметавонед муроҷиат кунед. Ҳар яктаи шуморо мо хизматона ройгон мекунем, мисли ҳамин бародар бародаро. Аз шумо чӣ? Аз шумо фақат дастгирӣ, лайк, касое ки дар канал меҳмонанд подписка, тамом. Бародаро, тамом инам қад дастгирӣ кунед, иншоалло мо ба навбат ҳар яктаи шуморо хизматона мекунем. Муроҷиат кунед бародаро, муроҷиат кунед бародари Хидиай. Як чанд бор аллакай молоша реклама кардем, шикоят вабше нашидай бародаро. Ба дили пур харидорӣ кунед. Молакҳоро як бори дига маълумотоша тезда гуфта мегзарем. Моло қарор доштанд дар ноҳияи Хӯросон. Нарх навои молои бародар 1050 сомонӣ муомила доштааст. Дастсафкаш ба фикрам пладни будааст. Аи 21 сар, 4 сараш така, 17 сараш модабиз, модабизо 3 сараш биғиз. Худотон эҳтиёт кунед, муроҷиат кунед бародаро.